салом духтаракҳои хушрӯ, салом апаҳо, ба ҳаматон таҳсиятиву хунободӣ таманно дорам. имрӯз мехостам як ҳунари худамро бо нишон диҳам, ҳунари попурзаниамро. мо кам холаи ҳама корам ҳастем. рости гап киртачаи ҷиянма арӯсиша зада будам, сарандозша фаромӯш карда будам. нами сарандозша шита задумам имрӯз. гуфтам кам бо машқам кинем, шумо мада баҳотиен кани чихе задам. насиб када боша бо бади попурё бо духтана сар мекунам. рости гап уқад попурзани соз нестиму хай меша ҳамқа ёд гирифтам. рости гап ана ин сарандоз буд, сарандоз тур, ана ин касабекаш барои лавои турша иравли баъд мечаспонему. тоқичашам задем. ин тоқичашай гирди тоқичааю 6 сантиметр гирифтам. намия 6 сантиметр 3 метр сарандоз буд, 6 сантиметр тоқичаш, не болои тоқишай тори сараш. ана кози заданшам ба шумо кам навор гирифтам.